сафари мо тавассути намоиш ба мавзеъҳои сайёҳӣ, ёдгориҳои таърихӣ ва гӯшаҳои зебоманзари кишварамон идома дорад. ин навбат низ мо дар шаҳри душанбе қарор дорем ва ба саёҳати боғи кули ҷавонон меравем. аслан боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон ҳанӯз соли 1940 бунёд ёфта. бо гузашти солҳо ин мавзеъ, аттраксионҳо ва дигар дастгоҳу таҷҳизоти дилхушии кӯдакон корношоям гардида ба навсозии пурра эҳтиёҷ доштанд. корҳои навсозӣ дар боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон дар асоси дастуру ҳидоятҳои бевоситаи президенти мамлакат моҳи ноябри соли 2017 оғоз гардида, бо назардошти талаботи замони муосир дар ҳудуди иншооти мазкур ниҳоли дарахтони нодири сояфкан, ороишӣ ва гулу бутаҳо шинонда шуданд. ва девору роҳрафҳо сафолатпӯшу соҳили кӯлу атрофи боғ пурра навсозӣ шуданд. ҳудуди боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон 3.5 гектарро ташкил медиҳад. пас аз ба таври замонавӣ барқарор кардани боғ, танҳо барои чароғонкунии боғ 267 стумпояи аз 3 то 12 метра насб карда шудааст. барои сарсаду хуррамгардонӣ дар ҳудуди боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон зиёда аз 500 бех дарахтони нодири сояфкану ороишӣ шинонда шудааст. дар тамоми сол се нави гулҳои мавсимӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 400 000 бех муҳити боғро зебо назаррабо мегардонанд. як фаввораи бузурги бо мусиқӣ танзимшаванда ва ду фаввораи хурди боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон бо рӯшноии чароғҳои ранга муҳити атрофро ҷаззоб месозанд. барои истироҳати сокинону меҳмонон дар ин боғ 70 адад курсиҳои гуногун, гӯшаи алоҳидаи табиати кишвар ва олами вуҳуш ташкил карда шудааст. ҳайкалчаҳои қаҳрамони афсонаҳо ва ҳайвонот ҳудуди иншооти мазкурро диққатҷалбкунанда мегардонанд. дар боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон майдонча барои бозии кӯдакону наврасон бунёд ва барои машқҳои шинобарию саёҳат дар об чандин қайқи замонавӣ дастрас карда шудааст, ки аз ин шароити фароҳам оварда шуда таъби сокинону меҳмонон бахусус кӯдакону наврасон болида мешавад. шомгоҳон боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон бо чароғҳои ранга, фаввораҳои дилфиреб ва навъҳои гуногуни гулу бутаҳои ороишӣ басо зебою назаррабо мегардад. боғи фарҳангию фароғатии кули ҷавонон бо шароити мусоиди истироҳату фароғат дар хизмати сокинону меҳмонон қарор гирифта ба ҷои дӯстдоштании онҳо табдил ёфтааст.